салому алейкум бародаро. дирӯзак тарафи шаҳр мегембрем. насибу шаморо 15 рӯз аз ҳисоби корхона ҷавоб додан. инамиҷа корхона мо биромадам тарафи шаҳр рафтисам. инамиҷа қаравулмон чой дод ки чойкават камгиёзи автобуси шаҳр меоя. инамиҷа чойкаватка ждат дорам. оза инами тараф бояд бия. ин корхонаи мо ай бародаро. иҷа корхонаи мо ай. иҷа дарвозаша пишти мошинда. иҷада охрана истогия 24 соат. мардаки хубай охранам туркай. мардаки хубай беҳад мардаки хубай. хела чақчақ мамози. гуфту мода 24 соата ана ошхона миёви, дорухона, ҳамаи ҷо 24 соата миёви, ҳамаи чизи дар кори. иҷада чӣ ба гуфтам вақт қатъияй шабда намиёви. мақсад яке гурусна монӣ дар кӯча. гуфт ки ҳастай хеле махсус ҷо аст. ин автобуси шаҳри мо омадак. ин автобус ин ира ки дидесен иҷа гишнаша иҷа мехӯред. панотун ба худо бародаро. хостам я видео кунам. дар панои Аллоҳ бошем бародаро. худо нигаҳбонтон. хостам я навор кунам.